ин наворро коргароне ки машғули буридани дарахт буданд сабт карданд. баъди ба интернет расидани ин навор зуд паҳн шуд. дар аввал мардум онро ҳайвони номаълуме фикр мекарданд. тарзи роҳгаштани ӯ низ ғайриоддист. ҳамин тавр ба хотири шакли зоҳирӣ ва тарзи роҳгардии ин навор дар саросари дунё паҳн шуд. аммо дар ҳақиқат ин як навъи хирс аст ки дар бораи он таҳқиқоти кам анҷом шудааст, яъне дар бораи он ҳама намедонад. аммо ин хирсеро ки мебинед шояд бо сабаби ягон бемориаш бемӯй таваллуд шудааст. ба ҳамин хотир коргарон бо дидани ӯ тарсиданд. ин тарзи роҳгаштани ӯ ба хотири зарбаи зиёде аст, зеро коргарон ба хотири ҳимояи худ ӯро хеле латукуб карданд. дар натиҷа осеби зиёде ба ӯ расонданд ки наметавонист ба осонӣ роҳ гардад. хирси бечора. баъд аз паҳн шудани ин навор давлат кӯшиши зиёде барои ёфтани ин ҳайвон кард то ба ӯ кӯмаке расонад. баъд аз чандин моҳ кофтукоб ӯро дар як деҳае ёфтанд ки мардум дар қафас маҳкам карда буданд. аз он ҷо ӯро ба боғи ҳайвонот бурданд. табибон гуфтанд ки ин ҳайвон тавассути мушҳо ба бемориҳои махсус гирифтор шудааст. шояд хӯрокеро хӯрда бошад ки пасмондаи мушҳо буданд. ба гуфтаи олимон баргардондани ин ҳайвон ба ҷангал хатарнок аст. ба ҳамин хотир онро дар боғи ҳайвонот нигоҳубин кардаанд. дӯстони азиз, чӣ гуна ки медонед, дар аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст ва ширкати 1x ба шумо имконоти беҳтаринро фаворо меорад ки шумо дар ин бозиҳо мисол пул монда бурд кунед. ва ссилка ки дар комментария, ман аввалин комментария ки закрепит кардагим, дар ҳамҷа ссилкаш мондагиаш шумо метавонед дароен регистратсия кунед, промокоди некара истифода баред, ба шумо 5000 рубл бонус метиҳам ва ина шумо метавонед дар депозити аввал истифода баред ва бурд кунед. ин блогери индонезиягӣ бештар бо наворҳои тарсноки худ машҳур шудааст. ӯ одатан ҳайвоноти хатарнокро дар ҷангалҳо ҷустуҷӯ карда онҳоро ба навор мегирад. дар ин навор ӯ бо дӯсташ барои ҷустуҷӯи ҳайвоноти ваҳшӣ ба ҷангал омад. аммо бо чизе рӯбарӯ шуданд ки тамоман ғайриоддӣ буд. онҳо гуфтанд ки дар ин замон онҳо чизеро нафаҳмиданд ва роҳи худро давом медоданд. сипас яке аз онҳо шаклеро дид ки дар торикӣ медавид. онҳо ба ҷое ки гурезанд, ҷонвари мазкурро таъқиб карданд. аммо ин ҷонвар хеле суръати баланде дошт. Apaan? Apa itu? Alah, anjir. Apaan itu, Pak? Lu lihat ya tadi, Pak? Lihatlah. Merinding, Pak. вақте онҳо сабти худро аз назар мегузарониданд, фаҳмиданд ки ин ҷонвари аҷиб аз рӯ ба рӯи онҳо гузаштааст, бе он ки онҳо чизеро пай баранд. оё ин ду нафар чизи ғайриоддиеро сабт карданд ё ҳамашон фақат фиреб аст? худатон хулосаатонро дар комментария бинависед ва моро ликро идома медиҳем. Nah, itu kan tuh. Gua nggak lihat itu, nggak ada gua lihat apapun. Pas gua noleh ke kanan, ada yang lari. Anjir, Pak. Ngeri, Pak. ин наворро дар вақти истироҳат гирифтанд. садои мардуми зиёд аз пушти сар шунида мешуд. ин шахс аз нурҳои обӣ навор мегирифт ки ногоҳ чизи аҷибе ки дар об шиновар аст дида шуд. мард бо дидани он дарҳол гурехт. дӯстон, ин на моҳист ва на тимсоҳ, яъне крокодил. ин чӣ гуна махлуқ бошад гуфтанаш душвор аст. аммо аҷибаш ин аст ки ин ҷонвар ба лохниз гуфтани як даррандаи обӣ монанд аст, як ҳайвони дарёе ки одамони зиёде даъво карданд ки ӯро дидаанд. ҳоло ин моҳиҳоро бинед ки дар лой дар мондаанд ва аз даҳонашон дуд мебарояд. баъзе наворҳои ба ин монандро шумо дар интернет дида метавонед ки гӯё дарахт сӯхта истода бошад, аммо дар даруни моҳиҳое дида мешавад ки даҳонашон кушода аст ва аз он дуд мебарояд. аҷибаш ин аст ки ин моҳиҳо чӣ тавр беоб зинда мондаанд ва барои чӣ аз даҳонашон дуд мебарояд? магар шумо ҷавобе медонед, дар комментария бинависед. дар ин бора олимон кофтукоби зиёде карданд. дар натиҷа ба хулосае омаданд ки ин ҷонварҳо моҳиҳое ҳастанд ки шуш доранд. ин моҳӣ як намуди моҳиест ки метавонад солҳо дар хушкӣ ва беоб зиндагӣ кунад. аммо ҳеҷ посухе дар бораи он ки чаро аз даҳонашон дуд мебарояд вуҷуд надорад. инчунин ҳанӯз пурра маълумот нест ки инҳо моҳиҳои шушдоранд ё ин ягон чизи дигар. аммо хеле аҷиб ва ҳайратангез аст. ҳамин тавр не?
як шикорчи машғули шикори ҷонварони ваҳшӣ дар ҷангалҳои Миссисипи буд, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико албатта. Ӯ гуфт ки дар болои дарахти хомӯшона нишаста будам. Вақте овозро шунидам, фикр кардам ки шояд гурге бошад, аммо ба ҷои гург ӯ инро дид. шикорчӣ мегӯяд ӯ як ҷонвари азимҷуссае буд ки дарахти хушкеро сурох мекард. Ӯ инчунин гуфт ки то ҷое ки метавонист ҳайвонро назорат кунад. аммо вақте он ҳайвон аз ҷояш хест, ҳадди ақал 2.5 метр баландӣ дошт, яъне қадаш баланд буд. Мард аз тарс гурехт. Ин танҳо наворест ки ин мард дар интернет нашр кардааст ва дар бораи он дигар чизе гуфта наметавонад. Ин навор яке аз наворҳоест ки дар бораи он чизи зиёде гуфта шудааст. Бисёриҳо ин ҳайвонро Бигфут ё худ ҳамон пойкалон гуфтанд. Шумо ба чӣ хулоса омадед? Оё ин ҳамон ҳайвони пойкалон аст ё ин ки ягон фақат навори дурӯғи монтаж карда шуда? Фикрҳоятонро дар комментария бинависед ва мо наворро идома медиҳем. навори навбатиро як сайёҳ дар Румыния сабт кардааст. Дар ин навор дида мешавад ки мардум як ҳайвони аҷиб ва тарснокеро дастгир карданд, дар қафас маҳкам карданд. Okay, so I'm in this really crappy zoo in Romania. They got this really weird creature caged up. It looks like some sort of deformed human. I'm gonna try to release some footage of it. Nu l-ați să nu dați să nu te apropie. Vezi că e plin de sânge? Da. Cine știe, doamne? Să ne omoare din ce-o fi făcut. Poftim? Oare din ce-o fi făcut? Și-a dorit. Pleacă, du-te și lasă meni. Fii femei, fii bărță. De-aia nu mai unde a venit să ne ferim de el. Ei, oprește telefonul! Oprește telefonul! ин мард ҳайвони мазкурро бо камера сабт кардааст. Дар навор бошад шунида мешуд ки касе ӯро маҷбур мекунад то камераро хомӯш кунад. Ei, oprește telefonul! Oprește telefonul! сайёҳ гуфт ки ин наворро дар яке аз деҳаҳои дурдасти Румыния сабт кардааст. аз суханони мардум ҳам фаҳмида мешавад ки онҳо ба забони румыниягӣ суҳбат мекунанд. оё инҳо метавонанд ҳақиқӣ будани наворро исбот кунанд? мо сухани аниқе гуфта наметавонем, зеро то ҳол таҳқиқоти пуррае дар ин бора анҷом дода нашудааст. Ei, oprește telefonul! Oprește telefonul!
тамошобиён азиз салому алайкум. Агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки бениҳоят зуд фарбеҳ шавед, анами дорои ки дидестем беҳтарин дорои ба шумо тавсия метавонам. Занг занед аз номи канали Некатоп ба ширкати Азия Маркет, номере ки дар экран мебинед ба шумо тахфифи калон мекунанд. Ба тамоми шаҳрҳои Москва, Московская област ва инчунин ба тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. Марамат номеро дар экран.